Салом алейкум, раис. Бо дер кардӣ. Бахшиш, раисҷон, хоб дамондум. Соат чанд шид? Соат 9 шид, раисҷон. Ин ҳами охирон рӯзи дермондагӣ. Агар ай пага дер мондӣ, аз кор озод карда шидагӣ. Маҷ, маҷ, бахшиш. Салом алейкум, акӣ. Салом алейкум. Сози Саъдиҷон, тинҷӣ? Раҳмат, шумо наздед? Меша, раҳмат, раҳмат. Чо кардӣ ранги руд ки диги оре зих метавӣ? Э, Саъдиҷон, ака напурса ҷура. Ҳамин рӯз раис қариб ай корхона сирм карда буд. Во! Барои чӣ? Ҳамин як феъли безеб дорум, Саъдиҷон, рости гап. Ҳамин саҳару хобда мемонам. Дер мехезам ай хоб. Ана дига ҳамин будилник да мемонам, соат ҳам мемонам будилник да бедор шида наметавонам, рости гап. На дар ҳамин интернет як тутӣ дидам. Ҳамин тутиро бисёр таъриф карданда, мегӯянд саҳарда ҳам хушрӯ мехезоната ки ҳамин мехезоната, бедорот мекунада. Ба ҳамин хотир мегӯм бурам як тутӣ бихарам. Ба ӯ тутӣ чанд сумай? $1000 будай, ҳамин зуриш $1000 будай. Во, $1000? $1000 бихарам ки ҳамин ҳаққалан соатҳои 7 бедорам кунад ки 8 ҷои кор дашам. Ҳаким Комилҷон, чо мекунед $1000 тутӣ харида расход карда? $100 мадите, $100. Ма 7 не, 6 датра ку-ку, ку-ку, ку-ку. Гуфту бедор мекунам та. Э, не. Ҳамин кор айдаси ту мия ё не? Э, акай Комилҷон, э, я марда 40 ҳунар кумай? Нашава ки бо ай пистита ҳамин тамоман ай кор хориҷ мумкин сир мекунам. Э, не, ак Комилҷон, мо гуфтум ку, ҳама ме як гап дорум, тамом? Хай, рафтем агар не, рафтем. Рафтем. Э? Занак? Кори асосиро имрӯз ман кардам, занак. Омадӣ ако? О, омадам. Ана, тутӣ харидам, занак. Во! $100 да тутӣ харидам. О, и қазур. О, ана насиб боша, занак. Дига кор да дер намекунед? Э, ана ки дига тутӣ соати 7 бедор мекунад, 8 ҷои кор да мешем. Э, мардак қимат яктае. Насиб боша, дига раис гап намешнавем айҷа сипас. Мардак соз. Ай сипас, оли бо як тутӣ гирифта бошӣ, я тай дига домработница буги мардак. Мегирам, мегирам, занак, мегирам, мегирам. Ҳаракат кинем, мегирем. Раисҷон, ку-ку, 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 ку-ку. Раҳмат, тутиҷон, раҳмат, раҳмат, бедор шидам, хестам, раҳмат, раҳмат. Раисҷон, ку-ку, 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 ку-ку. Раҳмат, раҳмат, тутиҷон, бедор шидам, раҳмат, раҳмат. Хайш гап не охи. Ҳам камтар нӯшидем, ҳамин ҳамсифо даъват кардан, рафтем. Ози агар бо нерем, мегам тутӣ шида хича гирифта. Охай тутӣ хича гирифта наметавонӣ ку. Мо ҳам хоксарем, ҳамин не нагуфтем, ине рафтем, бисёр нӯшидем инаку. Ози барвақт хо рафтам дар кор ки соат раиси бедор кардам нашуд. Э, мо хумам медорам. Тутӣ? Э, тутӣ! Ой, соат 10 шид, ку мара бедор накардӣ ку? Чӣ? Мегум соат 10 шид, мара чида бедор накардӣ? Во, соат 10 шид? Хайна, ку-ку. Дилшоҷон, биё биши мерем, биши мерем. Э, куҷо мерем иқасар росумай ака? Чӣ куҷо мерем? Э, хунукӣ диги. Як чишидум ма дар зимистони харитон. Билет мегирем, Тоҷикистон мерем. Билет мегирем? Ҳо? Ту аз барои ҳамин билетгирӣ мара фарёд кардӣ? Ҳо, хе. Э, ака, ҳамин мара мегуфтӣ дар ҳамон хонаи гарм корта ҳал мекардам. Чӣ хе? Э, инами хе, ака. Инами ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг мезанем, билетҳои арзон боваринок дар 5 дақиқа корта ҳал мекунад. Чӣ хе? Ба тамоми дунё билет доранд, ака. Билетҳои арзон. Хай бигӣ заказ кун. Дӯстони азиз, ба шумо ҳам тавсия метаҳем ки ранги мо аз хона набаромада, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Ҳамин боби Саъдӣ? Салом алейкум. Ассалому алейкум. Боби Саъдӣ созӣ, саломатиёт хубай? Ҳама назай, тенҷӣ? Раҳмат, шумо намдед собин. Э, биёмон. Чо кардем? Ҳамин як гап шунавидум, бобои Саъдӣ, эътиқодум ай шумо гашт бовар кун. Шумо як Э шумо раиси маҳалла, шумо я одами ба фарҳанг, шумо я одаме ки 100 нафар шуморо бибина афсӯс шуморо мехӯра. Шумо он нафаре ҳасте ки тамоми кас меай шумо совет мегира. Э ту шавшав накун, зардолуи гап гапдан чӣ гапай? Зардолуи гап ҳамин ки худо чанда даромадӣ боби Саъдӣ? Чанда даромадам? 75 да. 75 да? 75 да. Янгам чӣ? Янгам 77 да. Ба изо намекаши акай Саъдӣ. Изо намекаши ки дар ҳамин сари период ҳамун кампир ай ҳамун хона пеш мекунӣ. Кампир ай бе худиши. То ба кадом худое? Ҳамин кампира ай бе худиши даге. Чи ай бе худиш чи айб шид ки сириш кардӣ? Чи айб шид сириш кардӣ? Ҳамин нисфи шом меша, нисфи шаб, соатҳои яки шаб, дуи шаб меша, мегам мусафед бихе кондитсионер гирон кун. Ман як мусафеди пир оз ҳамин ҷом хайда ҳамин кондитсионер гирон мекунам, бо миём мегум дроз бикашам, мусафед хе кондитсионерро бикаш. Бо миём мусафед ҳамин кондитсионерро бикашам, хай хулоса гап мега телевизорро ку, телевизорро пӯш. Света гирон кун, бикаш. Бура холодильник ку, ку дарша пӯш. Бура ҳамун бедор шудам, сириш кардам. Хай ҳаёти зиндагӣ охи. Хай на ӯ зани нав ина зани нав овардаги, зани ҷавоне овардаги. Чӣ хуб буда зани ёша, чӣ хубӣ дора агани? Чӣ хубӣ дора? Е ин роҳат буда е. Чӣ хел? Ҳамин ҳашти бега меша, мебурои мера. Бо ҳашти саат барвақт меои хона медуроя, ҳани то омаданша мо ба ҳазур хоб мерам. Мардак? О мардак, и хова е. Э бихе охи, ту бояди саҳар Москва мерафтӣ. Чӣ? О бихе? Соат чанд шид? Ба барвақт бихезам, чӣ мекунам ра? Хобда мондаме. Гӯш ки зинаҷон. Хай гудукор айтани ма мач ку, хай бугу ма рафтам. Майла, хай. Хай ки ма дер шид. Ва хушрӯ хай намекунӣ катим? О, агар барвақт бедор мекардим, ба хушрӯ хай мегуфтум та. Хай. Ви, и чӣ хели мардакай? Мардак? О мардак, майли хай рои сафед. Хай, майли хай. Э, Садиё, Садиё, Садиё. Э, чӣ дар ин лои чал давидеси, ҳамата ҷазил кардеси қасаросима? Э, ака, Москва рафтисам, самолёти дер мекунам, самолёта. Дер мекунӣ? О. Э, ту бояд соат чанда мерафтӣ ки дер кардеси? 10да. 10да? О. Э, соат 11 шида, ту аллакай як соат дер кардаӣ. Ту дига чӣ ба медавӣ? Як соат дер кардам? Ҳа. Тоба. Чӣ механдӣ? Хайрат ки дувидум, на ки бошам 2 соат дер мекардам.